ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 2 декабри соли 2023 мебошад. Ман қарор додам дар шаҳри Истанбули ҷумҳурии Туркия ва ба шумо пешниҳод мекунам ниҳолҳои ноки ана ҳамин нокро. Нок номаш Санта Мария мебошад. Дар дигар ҷо навиштагӣ буд, дар ин ҷо навиштагиоташ нест, лекин Санта Мария ҳамин. Анамин Санта Мария мебошад. Ин нока бинед чӣ қадр ноки базеб, ноки хушрӯй, ноки бозоргир. Инро бинед, инро бинед. Хай хулоси гап ҷои ба таъриф меарзад. Ин нок ба таъриф меарзад ва ман аз ин нок ҳозир мечашам ва шумо маззаашро мегӯям. дар ширинӣ дивиҷи ширин. Ин қарс мекунад. Обдор. Назар ба дивиҷиро, ин обдор. Ноки бозоргир, ноки бомазза, ноки ана маъраказеб бинед. Бозор бурорад, албатта аз ин нок харидораш бисёр мешавад. Ин ноки Санта Мария. ҳамдиёрони азиз, аз ин нок мо рафтарошро бо нархи 55 сомонӣ ба шумо мебиёрем. Агар бисёртар гиред савдо мекунем бо ин ноки Санта Мария ва нархашро ман додам 55 сомонӣ. Хай барои аъзои гурӯҳи ангур ва боғ арзон мекунем. ҳамдиёрони азиз, дасти худо монда кун тарафаш. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд ноки Санта Мария. Ноки бо мазза. аз хӯрдани ман ба гумонам шумо фаҳмидед ки қарс мекунад. Чи вайшам, чи инашам сахт истодаст. Дидед? Инашам сахт истад, ин тезтар мулоимтар мешавад, лекин дивиҷи бисёр меистад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. Аз ин нок дарахташ аз ман дархост кунед, ман ба шумо ҳатман бор карда биёрам. Дар паноҳи худо бошед.